бахшида ба рӯзи парчам дар кӯхи фарҳанги шаҳри Ҳисор чорабинӣ идона баргузор гардид, ки дар он намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, касбу кори гуногун, корхонаву ташкилот, ҷамоату деҳот, донишҷӯёни коллеҷу литсейҳо ва муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ иштирок намуданд. роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ба сухан баромада тамоми мардуми заҳматпешаи шаҳри Ҳисорро табрик намуда қайд карданд, миллати тоҷикӣ дорои таърих ва суннатҳои хеле қадимаи давлатсозиву давлатдорӣ мебошад, аз давраҳои бостонӣ соҳиби давлатҳои мутамарказ ва рамзу рукнҳои хоси онҳо буд. парчами давлатии Тоҷикистон рамзи истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, дӯстиву бародарии ҳамаи миллатҳои сокини ҷумҳурӣ мебошад. он мардумро баҳри ҳаёти осоиштаи сулҳу собот ва мубориза баҳри зиндагии арзанда ва инкишофи озодона, соҳибихтиёрӣ ва соҳибдавлатӣ ҳидоят ва роҳнамоӣ мекунад. барномаи театркунонидашудаи шӯъбаи фарҳанги шаҳри Ҳисор ва хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ, ки пур аз шеъру тарона, суруду мусиқӣ ва саҳнаҳои ҷолиб иборат буд, пешкаши ҳозирин гардонида шуд. бояд гуфт, ки дар ҳақиқат Тоҷикистон ҳамчун давлати соҳиби истиқлол миёни давлатҳои мутараққии ҷаҳон мавқеи баландро сазовор гашта, парчами он дар конфронсу созмонҳои байналмилалӣ ва чорабиниҳои фарҳангию варзишии давлатҳои мухталифи ҷаҳон ҷумҳурии Тоҷикистонро муаррифӣ менамояд. гузориши Соҳибмир Абдурасулов, Хуршед Алимов аз шаҳри Ҳисор барои барномаи иттилооти навӣ.